дар замин зиёда аз 100 000 намуди ҳайвонот зиндагӣ мекунанд бо размерҳои гуногун. имрӯз мо дар бораи он ҳайвоноте гап мезанем ки дар гирду навои мо зиёданд, аммо мо бузургҳояшонро, аз ҳама калонтаринҳояшонро пешкаши шумо мекунем. ногуфта намонад ин ҳайвонот аз рӯи ҳаҷмашон дар китоби рекорд гиннес сабт шудаанд. бо диққат бошед, мо наворо пешкаши шумо мекунем. дар ҷои ҳафтум, буқаи калонтарин. калонии онро шумо ба фикрам фаҳмидед дар чист? дар шохҳояш. ҳаҷми шохҳои ин буқа аз нӯкаш то нӯги дигари шохаш 2 метру 20 сантиметрро ташкил мекунад. ин намуд зотҳо буқаҳои батуси ном доранд. хубияти шохҳои ино дар он аст ки дар таркибашон рагу пайвандҳои зиёд ҳастанд ки дар гармӣ намемонад ки бадани ин батуси гарм шавад. контрол мекунад худро ба мисли кондитсионер. дар ҷои шашум, анакондаи сабз ки мори аз ҳама калонтарин дар дунё ба шумор меравад. дарозии ин мор 11 метру 43 сантиметр ва вазнаш 220 килограммро ташкил мекунад. ин мор дар рӯи дунё аз ҳама мори калонтарин ба шумор меравад ва дар ҷои дуюм бошад аз морҳо дар зоопарки Нью Йорк ки дарозиаш 9 метру 30 сантиметрро ташкил мекунад ва вазнаш 160 килограммро. шумо фикр кунед ки яке аз пеши шумо ҳамин қадара мор барояд, чӣ кор мекунед? дар комментария ҳатман нависед. дар ҷои панҷум, крокодили аз ҳама калонтарин грибнисти крокодил ном дорад ки дарозии наринааш 7 метрро ташкил мекунад ва вазнаш 1 тоннро. грибисти крокодил оби шӯрро хело дӯст медорад ва дар майдоне ки ӯ зиндагӣ мекунад поятро бимонӣ агар бепо мемонӣ. дар ҷои чорум, акулаи калонтарин мегалодон ки даҳони ӯ 2 метрро ташкил мекунад ва 300 дандони 18 сантиметра дорад. дарозии ин акулаҳо аз 15 то 25 метрро ташкил мекунад ва вазнашон то 45 тонна. ин шоҳи баҳр ба ҳисоб меравад, барое ки аз инда сахтҷону ва ганда чизе нест дар дуруни баҳр. татайрӯи кофарниҳо наков бозӣ кайсавшкия тай фукот бибуроя чихела. дар ҷои сеюм, аз ҳама мавҷудоти калонтарин ҷисми зинда ин кит аст ки дарозии ин 33 метрро ташкил мекунад ва вазнашон 150 тонна. суръати ҳаракати ин китоб 50 километр дар 1 соат аст. аз рӯи 50 аблавада мумкин айрӯи 80 ам бидавад. дар ҷои дуюм, 3 секунд вақт ба шумо меовеш чие? Не, ин мор нест. ин кирми лӯйхӯрак аст ки дарозиаш 2 метрро ташкил мекунад. ман худам дар ҳайрат монам ки кирмои лӯйхӯрак мо метавонем иқа калон мешудад. ба ҳамин имрӯза видеои мо тамом мешавад бародарон ва класс комментариро аз хотир набароед. подписаться кунед дар канал, чизои интересни аз пеше бародарон. ва дар ҷои якум, шумо чиро мехостед монед? ҳатман дар комментария нависед.